чанд қоида аз миллиардери 60-сола ки ба шумо кӯмаки зиёде хоҳад кард. Якум, агар ту аз оилаи сарватманд нестӣ, пас оилаи сарватманд бояд аз ту ғузобад. дуюм, не гуфтанро ёд гиред дӯстон, зеро дигар ҳис намекунед ки ӯ тамоми чизатонро фурӯхтед ва масъулияти зиёдатӣ низ ба худ дигар намегиред. сеюм, ҳеҷ вақт шахсони беҳтар аз шумо аз қафои шумо гап нахоҳанд зад. пӯчфикронро аҳамият надиҳед дӯстон. чорум, ғолиб дар асл ҳамон номуваффақе буд ки якбори дигар кӯшиш карда буд. панҷум, одамон вақте ки дигар аз ту истифода бурда наметавонанд, аз ҳасудию бахилӣ нисбати ту бадбин хоҳанд шуд. шашум, ҳеҷ вақт муваффақияти худро дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр накун. ҳамеша чизҳои пӯчу бемаънӣ нашр кун, зеро одамон пешравии дигаронро бад мебинанд. ҳафтум, танбалӣ нисбати одамоне ки туро бовар карданд бисёр ноҳурматии калон аст. пас танбал набош. барои видеои бештар дастгириро фаромӯш накун дӯстон.